салом бинандагони хабартиҷӣ, лайк мондаро фаромӯш накунед ва ба канали мо обуна шавед. бо диққатро талаб мекунад шумо метавонед ҷойи нави зистро бидуни пешгӯӣ кардани оқибат интихоб кунед. дар ҳақиқат ҳар як кишвар ҳам аз нуқтаи назари иқтисодӣ ва ҳам аз нуқтаи назари ахлоқӣ манфиатҳои мусбат ва мусбӣ дорад. на ҳама кишварҳо муҳоҷирони навро барои иқомати доимӣ қабул мекунанд ва муносибат ба хориҷиён аз ҷониби аҳолии бумӣ аксар вақт рӯй медиҳад. бадбахтона аст ва ин ҳанӯз ҳам бояд гуфта мешавад. шаҳрванди комил шудан маънои он иштироки фаъолона дар ҳаёти кишварро дорад ва на танҳо 2 ҳафта дар соҳил ба монанди истироҳат. интихоби беҳтарин барои ҳаракат барои худ ва оилатон пеш аз ҳама муҳим аст, ки роҳи беҳтарини муҳоҷиратро пайдо кунед. шумо метавонед дар давлати дигар бо шарти зерин зиндагӣ кунед. иштирок дар ҳаракати волонтёрӣ ин яке аз сабабҳои гирифтани раводити кӯтоҳмуддат барои шиносоӣ бо кишвар аст. иштирок дар барнома барои муҳоҷирон ки гирифтани истиқомати доимиро хеле осон мекунад. ба қайд гирифтани иҷозат барои истиқомат дар аксарияти кишварҳо пас аз як чанд сол шумо метавонед ба истиқомати доимӣ эътимод кунед. кӯчидан ба хешовандони наздик бо ҷои истиқомати доимӣ. додани раводити корӣ барои категорияи мутахассисони серфарзанд ки бо тамоми оила ҳаракат мекунанд дар аксарияти кишварҳо яке аз шартҳои шартнома кишварҳо мебошад, ки сармоягузории лоиҳаҳои маҳаллӣ ба соддагардонии тартиби гирифтани истиқомати доимӣ мусоидат мекунад. издивоҷ бо шаҳрванди давлатии хориҷӣ асос барои ҳуқуқи шаҳрвандӣ ва ҷойи истиқомат мебошад. барои гирифтани истиқомати доимӣ дар Иёлоти Муттаҳидаи Амрико бурди корти сабз, бастани шартнома барои кор ё таҳсил кифоя аст. шумо метавонед пас аз издивоҷ ба амрикои шаҳрвандӣ комил шавед. тасвири 2. сохтори демократии низомӣ, сиёсӣ ва муносибати содиқонаи амрикоиҳо ба меҳмонон Иёлоти Муттаҳидаи Амрикоро барои муҳоҷират ҷолиб мегардонад. аз ҷумла онҳо шахсони боистеъдод ва соҳибкоронро, ки омодаанд дар лоиҳаҳои калон омода бошанд, қадр мекунанд. британияи кабир ҳамеша омода аст мутахассисони баландихтисос, донишҷӯён ва шахсиятҳои эҷодкорро қабул кунад. ин кишвар бо субот, эътимод ва шукуфӣ тафсир мешавад. пас аз иқомати беш аз 4 сол шумо метавонед ба қайдгирии ҷойи истиқоматии доимӣ эътимод кунед. олмон бошад барои бо даст овардани қарори мусоид дар бораи гирифтани иҷозати зист бояд решаҳои яҳудӣ ва олмонӣ дошта бошанд. дастгоҳе ки корти идео, корти кабуди ё истифода мебарад, метавонад як чанд сол тӯл кашад. барои ин шумо бояд ба як қатор талабот ҷавобгӯ бошед. инак маоши миёнаи давлатҳо, ман ба шумо мегӯям, Польша 1100 евро, Великобритания 4000 евро, Португалия 2500 евро, Латвия 3000 евро, Черногория 1500 евро, Иттиҳоди Амрико 3500 евро. барои афзоиши касб ва таҳсил беҳтар аст, ки ба кишварҳои дорои иқтисодиёти қавӣ танҳо барои зиндагӣ дар фазои гарм бо экологияи хуб муҳоҷират кунед. зарур аст, ки қобилияти худро мувофиқи сатҳи
дониши забони хориҷӣ имкониятҳои молиявӣ талабот ба ихтисоси мавҷуда баҳо диҳад.